салом алейкум дӯстони азиз. Иқболи блогер шафшафнева бугро шафтолу бугунигадияй. Тарафдори Израил ҳастӣ ё ки тарафдори давлати исломии Эрон? Буромади 1 соат барои Украина бефак дале сабакат ҷакиде. Мо медонем ти тарафдори ки ҳастӣ? Тарафдори Израил ҳастӣ. Яки ту сабака мебурӯи мегӯӣ ки ӯ шаҳрвандое ки дар территорияи Россияи Федератсия ҳастанд во ғулом ҳастанд. Ма буромада гап задесам ку ба ном мухолиф Иқбол то дина рӯза по миллионҳо доллара ёрдам буд ку аз Эрон. Падар Қадир Нуриву Тураҷозода худот гуфтӣ ки вақте ки мо Афғонистон рафтем грехтем бахшиши зиёд. Падарам дар дасташ $500,000 наличи. Ай даҳани худот буромади гапо. Як продажни ҳастӣ Иқбол. Ай пишти шумо вор анам ки ба ном мусулмоно дар байни 5 сол 15 миллион хуни мардуми мусулмони бегунора резон. Ин мина США. Иқбол, зидди Россияи Федератсия гап мезанӣ ва бо мебурӯи ёрдам талаб мекунӣ. Беномус. Ояндаи ту ояндаи Додоҷон аст. Худот гуфта будӣ ку Додоҷон, ту пир шидӣ. Ту наски диридагӣ шидӣ. Бас ка. Имрӯз пагани Иқбол наски диридагӣ мешавӣ. Як ҷавон ташаккур дӯстони азиз. Фикр кунед кистанд инҳо ба ном мухолифи тоҷик ё ки ба ном муҷоҳидо ё ҳамаш проституткаи США ҳастанд ба ном мухолифи тоҷик.